Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахште Ҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшии арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. Мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба ҳасаби мо роя кунем. Мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. Хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. Дар имо ба ҳасабтон марҳамат рафте. Якум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии имрӯза астае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, дар деҳаи сари Чашма гуфтагӣ астае, сари мазора мегуфтиям. Амаги 8 шотиқ замин маҳсулот дорад, ки 5 дар хона кардагӣ бадрон, ки 3 дар хонаш мегад мисол ремонт дорад, хай барои зиндагитон мешавад. Кухни ҳаммом мегад ремонт кардагӣ, 2 дар хонаш мегад ремонти беҳтарин, обшим қариб 3 дар хона тайёр, 2 дар дига хонаш ремонтҳои нопурра. ҷои ҳезумхона ҳастае, ошхонаи берунӣ, дегдонхонаи хеле тоҷикӣ меган, ҳам хел чизо ва чойлоби ангур, гирди хона маҳкам, обсвет рӯи ҳавлии бетон, обши ҳама чӣ дорад. ҳуҷҷатҳои хона мегад 100% мегад дар номтон оформит карда метиҳанд. Наздикиш дар мегад бозор, масҷид, мактаб, ҳамаш наздикай хона мегад бе ягон камбудӣ, бе ягон проблема. Дастарошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ бардорон, ки бо арзонтара мешавад. Ина рақамҳои мегафони Тоҷикистон ҳастае, кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp, Telegram ҳама чӣ пайваст доранд. Одамоне ки конкретно мехаранд, арзон мешавад. Ҳамаги 5 дар хона, 3 дар хона тайёр, кухни ҳаммом ҳамаш ремонт дорад. Дигар маълумотҳои пурра ва аниқша тариқи ҳамин телефон мегӯяд дӯстон азиз, ки бо арзонтара мешавад, ҷои хуб астае, дастарошна мега сумлар курае. Марҳамат, тамос гирен. Агар шумо давомхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин бошад бардорон, марҳамат, сурат, маълумот, адрес, рақамотон нависа роя кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда, рекламада мегузорем. Навора то охираш тамошо кунед, лайкотона фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар ватсапи мотон падлисаш кунед. Мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшии навбатӣ. дуюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ астае брадорон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар деҳаи Тутто гуфтагӣ астае соҳибшон. Ҳамагӣ 10 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае, ки якта ошхона, баня, кухни ва ҳавзи об дорад. Боз оғули 2 ошона дорад бадрон, ки мисол барои ягон алаф малаф ҷои захира кардани барои зимистон. хоб, дар гирд ванаш одамо зиндагӣ доранд, обсвет астае, ҳуҷҷатҳои хона мегад 100%, дастарошра мегад сумларкурае, фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ. бо арзонтарам карда метиҳам, мегад соҳибшон сарошна сумларкурае. рақамо 988 астае, дар ин номеро имо бига пайваст дорад кор мекунад ва рақамои расияшонам кор мекунад, дар ин рақамои расияшонам имо пайваст доранд. ҳамаи шароитҳои хона мегад 100%, хай ремонти хона зури нест, средня барои зиндагитон мешавад. ҳамаги 10 сотиқ замин, 3 дар хона бо обсвет, ҳуҷҷатҳои хона 100%. маълумотҳои иловагӣ ва 100% тариқи телефон худатон мегиред. Марҳамат, занг занед. сеюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ астае бадрон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленинский район, кӯчаи Табибон гуфтагӣ астае соҳибшон. ҳамаги 8 шотиқ замин маҳсулот дорад, ки 6 дар хона кардагӣ тайёрае, ки якта калидор, ошхона, баня, кухни, 3 та подвал ва якта гараж барои ҷои мошин мондан. гирди хона полни худ маҳкама, дарунои хонаҳо ремонтҳои замонавӣ, яъне люксае, беҳтарин ремонтҳои замонавӣ, ҳар як кадомшон кардагие, ки 6 дар хона дорад. ошхона, баня, кухни ҳамаш отделни ва обсвешам пазитяни астае. дарахтони мевадиҳандаи навниҳол дорад дӯстон азиз, ки аз беруншам ремонт кардагӣ астае. хай чӣ хеле ки дар навор дидасе хона беҳтарин, мисол сифати аъло, ҳамаш қоидавӣ кардагие. дастарошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 450 000 сомонӣ бадрон, бо одамоне ки наличӣ мегиранд, арзонтара мешавад, муомилаи хуб дорад. ина рақамошон астае 24 соат кор мекунад ва дар ҳамин рақамошон занг занем, бо арзон ҳам мекунад. лаби роҳ хонаҳои нав, ҳамаш бо сифатҳои баланд. маълумотҳои пурра ва аниқша тариқи телефон худатон гирен. марҳамат, занг занед.
чорум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар кӯчаи Сомониён 1 гуфтага аст. соҳиб шуд доми 9 ошона аст ки уже сохтмонш уже буд шудааст баъдон, лекин ҳамин квартираи фурӯшимо уже тайёр аст, шикатор ҳамаш кадагаи ҳозир фаҳмонда метиҳем. духонага квартира аст барадорон дар 6 ошона, қарор дорад ки доми 9 ошона 45 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ошхона, баня, кухни ва корои сохтмонишам кадаги аст, шикатор, хобмонтаж ва корои сантехникишам кадаги аст баъдон. фақат ҳамин рангу бор ҳамин хел коро мондага, трезор час мондага аст, дари главниям мисол баъзе корош мондага аст. баня, ҳоҷатхона инош мегӯяд аделни аст, шикатор кадаги аст, 6 ошона доми 9 ошона. ин дӯстони азиз асосан яъне ки алишӣ мешавад фақат ба ягон духонага квартира аз территорияи Душанбе ёки территорияи ҳамин шаҳри Ваҳдат бошад, яке хонаи тайёр боша мегӯяд алиш мекунем, болоиш мегӯяд мисол пул метиҳем. агар ки тайёр дошта бошен алиш мешавад. агар кадом ин квартира мехарад нархаш бо масъулият мешавад, нарша бо масъулият, рақамошон ҳамашон кор мекунад. дар ҳамин рақамо занг мезанем ёки алиш ба квартира дар шаҳри Ваҳдат бо хонае ки мисол квартира тайёр бошад дар омада зиндагӣ кунӣ аз территорияи Душанбе фарқ надорад. кадоме ки агар сумкате мегирад ҳамин рақамода занг занен, нарша соҳибшон мегӯяд марама. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст баъдон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар назди бозори Ховарон гуфтага аст соҳибшон ки шаҳри Душанбе назди бозори Ховарон. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 14 хона кардагӣ тайёрае ки якта ошхона, баня, кухни, ҳезмхона ва дарахтони мевадиҳанда, главни обсвет ва рӯи ҳавлишам яъне битон кардага. дӯстони азиз ки хайр ремонти хона барои зиндагитон мешавад 100% аст. наздикиш да бозор, мактаб, ҳамин хел чизо дорад. боз як калидори дига ҳам аст ки главни бадон азиз обсвет ҳамаш қоидавӣ ва 14 дига хона, 6 сотиқ замин 14 хона кардагӣ тайёр. хоб дастфирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ баъдон азиз бо арзонтар муомилаи хубам дорад. 350 000 сомонӣ одамоне ки наличӣ мегиранд арзонтарам мешаванд. ин хона чӣ хеле гуфтам дар шаҳри Душанбе пеши бозори Ховарон. ина рақамои Тоҷикистон аст, мегафон кор мекунад ва рақамои тиселшам ҳардашон кор мекунад. маълумоти пурра ва аниқташа тариқи ҳам телефон худатон мегиред, марамат занг занед. дӯстони азиз лайкотона фаромӯш накунед, гузоред ва силкаи навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram, Facebook яъне Instagram чизе ки бошад падисаш кунед. агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама дошта бошед, марамат, сурат, маълумот, рақам ҳамаша нависа рӯй кунед, фурӯшда эълонда албатта мегузоред. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинский район кӯчаи Табибон гуфтага аст соҳибшон. сехонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад 100 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ошхона, баня, кухни, ҳоҷатхона ҳамаш аделни ҳаст. як калидори дарозам дорад, ремонтуш хай хуб аст, барои зиндагитон 100% мешавад. ремонтуш беҳтаринам гӯем, хато намекунем, барои зиндагитон 100%. дар наздикиш мактаб, мағоза, ҳама чизои лозимӣ аст, дури бад нест. дастфирошона фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ баъдон ки боз муомила дорад. ина рақамошон аст, мегафон 24 соат кор мекунад. аз ҳамин рақамо дига маълумотҳои пуррашам метавонед гиред. ноҳияи Рӯдакӣ кӯчаи Табибон, сехонага квартира аст ки барои як чанд оила мешавад. чӣ вариантое ки дорем ба вариантҳои худтон дар ҳамин рақамошон пешниҳод, кадоме ки сумкати мегирад арзонтара мешавад. дӯстони азиз, аз территорияи Душанбе мисол Қурған ки ҷое ки шумо агар квартира ки дар кор бошад дар комментария нависед, мо албатта ба шумо аз одамони фурӯшандаҳо пешкаш мекунем. хоҳиш мекунем ки бозам лайкотона фаромӯш накунед, силкаи навора падисаш кунед. ҳафтум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав дар ҷамоати Ҷӯзӣ гуфтагӣ аст, деҳаи Сангиҷоб ҳамин хел навистиям. ҳамагӣ 15 сотиқ замин маҳсулат дорад ки дудар хона кардагӣ тайёрае ки главни обсвет ҳаст, ошхона, баня, кухни, даруни хонаҳо хайр ремонти миёна барои зиндагитон мешавад. оғулхона, ошхона, газхона, ҳезмхона хел аделни дорад ки лаби роҳ дай ҷои хуб мега природаи хуб аст бадун азиз. ҳавлич кушод хоҳем бо ҷои хонаи нав кадан дорад. дарахтони мебаранда ҳамаи гунаш ҳаст. ремонти хона чӣ хеле гуфтам средни.
дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомоние ки боз муомилаи хубам мешавад. ина дӯстоне ки аз тератураи ҳами хел шаҳрина ҳами хел хона суроғ карда буданд, ина ба шумо вариантҳои хуб аст ки хонаи арзон бо заминшам хело кушода аст ки ҳамаи намуди тамоми дарахтони мебадиҳандара дорад. рақамҳои мегафон астае кор мекунад ва рақамҳои билайн астае ҳад рақамҳошон пастяни кор мекунад. одамоне ки наличи мегиранд бо арзонтар муомилаи хуб мекунад мега соҳибшон сирошона сумдар кунад. марҳамат промои дар номерои соҳибшон занг занед қачон масъулият кунед хонаи арзона харед. лайкора фаромӯш накунед ва силкара подписаш кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт дар райони сино гуфтага аст наздикии ёвар. хоб духонага квартира астае ки дар сеюм мошина қарор дорад 34 квадрати метре бо обсвет таъмин аст ошхона баня кухни термис дорад. дар райони хонаҳо ремонт доранд борои зиндагитон 100% мешавад. квартира мега бениҳоят мега ҷои хуб да мега пеши мағозаи ёвар дӯстони азиз ки мактаб масҷид ва ҳамин мисол медпункт ҳамин хел чизо наздик аст. хай маълумотои бештар ва пурраша тариқи телефон худатон мегирем. дастрошни фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомоние астае ки бо арзонтара мешавад. духонага бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин астае. одамоне ки наличи мегирад бо арзон карда савдо карда метиҳад мега соҳибшон ина рақамҳошон мегафон бо нархи 280 000 сомоние бардорад ки бозам такрор кардам. марҳамат занг занед квартира арзон астае. агар шумо дар махалли квартираҳои фурӯшӣ агар ки ғалати дӯстони азиз яъне ки бошад ҳамин хел арзона қиматае ё ки заминае мисол хонаҳай мошинае ягон техникае фарқ надорад. марҳамат сурат маълумот адрес ва рақамотро нависта рӯй кунем. дар видеои оянда фурӯшта рекламат албатта мегузорем. дар имрӯза навор ҳамин қа хонаҳои фурӯшӣ доштем ки пешкаштон кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.